намоиши мусаввараҳои муштараки Тоҷикистону Чин дар Осторхонаи Миллии Тоҷикистон бо баргузории як ҳамоиши фарҳангӣ ифтитоҳ гардид. Дар чорабинии роҳбарияти Вазорати фарҳанги Тоҷикистон ва сафири Ҷумҳурии Мардумии Чин дар Тоҷикистон масъулин ва дигар намояндагони аҳли илму фарҳанги ду кишвари дӯст иштирок намуданд. Дар расми ифтитоҳи намоиши мазкур масъулин роҷеъ ба робитаҳои мутақобилан судманди фарҳанги Тоҷикистон ва Чин ибрози назар намуда гуфта шуд, ки муносибатҳои фарҳангии Тоҷикистону Чин аз сиёсати фарҳангпарваронаи роҳбарияти олии ду давлат маншаъ мегирад. Дар идома иштирокчиёни чорабинӣ аз намоишгоҳи ташкил гардида боздид намуда бо маҳсулоти дасти ҳунармандони Тоҷикистону Чин шинос гардиданд. шоҳиди он шудем, ки дар ҳамаи асарҳое ки ба маърази намоиш гузошта шуданд, симои зан ва туғёни эҳсоси ҳастии ӯ, нигоҳи ӯ, дарди ӯ, ишқи ӯ ва орзуи ӯ таҷассум ёфтааст. ман фикр мекунам, ки дар тоҷикистони мо, ки тибқи сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, тибқи раҳнамоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон, ки ба зан ва ҷойгоҳи зан дар ҷомеа таваҷҷӯҳи хоса ҷудо карда мешавад, ин ҳамоиш бозгӯяндаи пешрафт, нумӯ ва рушди ҷомеаи Тоҷикистон аст. бояд тазаккур дод, ки намоише, ки ба мараз гузошта шуд, бозгӯи густариши робитаҳои фарҳангӣ ва муаррифии санъати рассомии ҳунармандони Тоҷикистону Чин мебошад. дар намоиш бештар аз 50 асари рассомони Тоҷикистон ва кишвари дӯсту бародари Ҷумҳурии Мардумии Чин пешкаши тамошобинон гардид. аз ҷониби рассомони кишвар симои зебои зани тоҷик бо либоси миллӣ ва дигар унсурҳои фарҳанги миллати тоҷик пешкаш гардид, ки таваҷҷӯҳи иштирокчиёнро ба худ ҷалб намуд. дар ин баробар рассомони Чин, ки дар ҳайати 6 нафар ба кишвари мо ташриф оварданд, дар намоишгоҳ мусаввараҳои бо унвони чинӣ ва намунаҳои ҳунари хаттотӣ, ки як ҷузъи муҳими санъати тасвирии ин кишвар ба ҳисоб мераванд, пешниҳоди иштирокдорон намуданд. ман имрӯз хурсанд аз онам, ки дар намоиши асарҳои рассомони Тоҷикистон ва Чин иштирок мекунам, зеро бори аввал аст, ки ба Тоҷикистон омадаам. ба ин намоишгоҳ асарҳои худро овардаам, ки дар онҳо шароити зиндагонӣ, халқҳои қадимии Чин ва симои духтарони шаҳри бостонии моро ифода менамоянд. дар ин баробар дигар рассомоне, ки аз кишвари мо ба ин ҷо омадаанд, ҳар кадоме аз онҳо мавзӯъҳои гуногунеро доир ба фарҳанги қадимаи халқи Чин ва рӯзгори онҳо дар гузашта ва имрӯзаро дар асарҳояшон ҷой доданд ва умедворам, ки асарҳои мо метавонанд маҳорати рассомӣ ва фарҳанги моро ба тамошобинон ошно намоянд. муносибати халқҳои тоҷику чин таърихи тӯлонӣ дошта, ҳанӯз аз давраҳои бунёди роҳи абрешӣ маншаъ мегирад. дар ин баробар муколамаҳои муҳими сатҳи олӣ заминаи асосии муносибатҳоро дар самтҳои гуногун хусусан фарҳанг фароҳам овардааст. дар замони соҳибистиқлолии мамлакат ин муносибатҳо боз ҳам густариш ёфта, имрӯз ҷумҳурии Мардумии Чин яке аз шарикони стратегӣ дар татбиқи лоиҳаҳои бузурги сармоягузорӣ дар Тоҷикистон ба ҳисоб меравад.